Салом алейкум, апаи ман. Ина, марҳамат кин, аксияи грандиозный набусаш. Ина, марҳамат кин, апаҷонои ман. Не, вышивка дора, бидаб 250 сомонӣ, 200 сомон, ҳар хел дар ҳар ҷо. Ҳозир модаи аксия сеги, апаҷонои ман, 140 сомон двойкай буд. 140 сомон двойкай. Дидин, чӣ хел фасонаки бадан, 140 сомон. И ҳама сетош ҳаста. Мо шумо да ҳама ира нишон, сетошо нишон дода наметонем. Худтон бифаҳмед, апаҷон мора. Ина, марҳамат кин, ина хелош ҳаста. Не, чанд ҳама сетош ҳаста. Инам хати почаша 140 сомон. И хел нархо дактор додина поймо. Марҳамат кунед. Хулоса, ина хеле цвет дора. Цветҳои гарани бад, хушрӯ, ҳамаш двойка, 140 сомон. Ин чӣ хушрӯаки фасони бадан. Пойма, ина хелешам ҳаста, ина турдоракоша ку, ина хелешам ҳаста, кам мондаган, дона дона ҳар хела мондага. Ай хелеш бисёр не ку, ина хелеш бо кам мондага. Ана ина ҳаста, 140 сомон. Двойка қад почаша, ина почаш. Ина, марҳамат кунем, бидавем, биен. Адресо боша бозори Корвон, 12-ҳам дарвоза, шашум қатор мешавад, дасти чап, сеюм одам, тафи тиллофурӯшо. Ина, марҳамат кунем. Салом алейкум, апои ман. Аксияи грандиозный боя бургани, апои ман. Ина хеле киртош чӣ хеле киртош, киртош осинш дароза, апои ман, китаи дароза ки хушрӯак, апои ман. Айболша хеле кожинкача дора, инҷош кожа, апои ман, инҷош нетари чи чӣ тари хеле качу, мумкин дар камера хиш маълум боша. Ина фотош нетари, апои ман, гарени бад фасонак хушрӯак, апои ман. Размераш ай 48 то 54 ҳаста. Нархша боша 150 сомон нархша, апои ман, 150 сомон, апои ман. Ина, марҳамат кунед, апои ман, гарени бад фасонак. Чун бо сиёшам ҳаста, апои ман. Успеть кунед, апои ман, хеле аксияҳо дига намешава, апои ман. Адресҳо боша бозори Корвон, 12-ҳам дарвоза мешавад, шашум қавт, дасти чап мега, сеюм одам, магазини Сиёшоп. Ина, марҳамат кунед, апои ман. Ҳатман лайка, подписаться фаромӯш накунед, апои ман, ки аксияи бақа бақа бояд пеша. Ина, марҳамат кунед. Салом алейкум, апои ман. Бори новинка размери балшмекане ки, апои ман, нигоҳ кунед, духтаршо аҳамият кунед, апои ман, чӣ хеле калонак, хушбака. Размер би беразмер, размер надора, апои ман, фақат апои бузбалада мешавад. Материалаш бамбуки натуралка, апои ман, гарени бад фасонак, хушбака, апои ман. Нархша бо 160 сомон, апои ман, нархаш 160 сомон. Дар ҳеҷ ҷои хеле нарх нест, апои ман. Чӣ хеле фасонак, хушбака, апои ман. Нехе цвети сиёҳшам аст, апои ман, нигоҳ кунед, гарени бад фасонака. Почош аҳамият чӣ хеле, апои ман, почош кушод кушодаки, хушбака, апои ман, гарени бад почош кулош, апои ман. Ина, марҳамат кунед, апои ман, 160 сомон, апои ман. Успеть кунед, гарени бад фасонаки, хушбака. Адресҳоам бошад бозори Корвон, 12-ҳам дарвоза мешавад, шашум қатор, дасти чап мегардад, сеюм одам, апои ман. Ина, марҳамат кунед, апои ман, гарени бад фасонаки, хушбака. Ина без размера, без размера гуфтум.